زندگیро дӯст дорам аз барои модарам. Зиндагиро дӯст дорам аз барои модарам, аз барои он ки ҳаст модар болои сарам. Ассалому алайкум ба ҳама бародарону хоҳарон ва ҳама мардуме ки айни ҳол садои Шоҳрух ба гӯшаш мерасад. Ростӣ агар ки мову шумо аз субҳи содиқ то ба намози хуфтан дар хизмати модар бошем, бовар канед дӯстонам ки ба якшаба он ранҷе ки модар баҳри мову шумо кашидааст нарасад, ин нахоҳад расид. дӯст доред падару модарро, ҳар коре ки мекунед дар зиндагиашон кунед. Дар зиндагӣ вақте ки фардо мераванд, Аллоҳи меҳрубон ин шахсиятҳои бузургро аз мо мегирад, баъдан мо пушаймон мешавем. дӯст доред падару модарро, ба қадрашон бирасед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.